ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар территорияи райони Рудакӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон паҳароти фабрикаи Истиқлол, яъне ки ҷамоати Зайнобод мешавад, деҳаи Дарёбод. Бародарон, яъне ки Ленскаи Рудакӣ 5 сотиқ замин бародарон ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор баъния кухна дорад, 3 дар хонаш ремонт кардагӣ беҳтарин ва хонаҳои времека бо қатиш дорад. хонаи дуошунаи хонаи навсохта бародарон бо семин блок, сифати баланкатӣ ва трезаҳои пластикӣ ҳамаш қоидавӣ. гирди хона полни худ маҳкам аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% ремонтш қоидавӣ, 3 дар хонаш ремонт кардагӣ ва ғайра ин бо 3 дар дига хонаи времека поёнда дорад. ошхона баъния ҳамаш 100% обсӯичам ҳастай. бо нархи 380 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила савдои хубам дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия ҳастай. WhatsApp пайваст доранд. кадомитон ки мехарем боз муомила ҳам дорад, мега соҳибшон срочно сум дора кунай. марҳамат, лайка фаромӯш накунед монед ва силкаи навори мор имкона бошад дар ватсапи мотор падилса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бародарон қарор дорад дар ноҳияи Муминобод дар ҳам территорияи районоша ки бо аниқтар маълумотша мегирем ки 8 сотиқ замини холия, ки замини ҳамвор, замини обӣ барои ҷои хона кардан. бо қатиш бои хайга сангам дорад ки барои фондан мерехтан ягон коротон. срочно мегад сум дора кора бо нархи арзон мефурӯшад. мегад 17 000 сомонӣ бародарон ки 8 сотиқ заминае. ҳуҷҷатҳои замин мегад 100% тайёра. мегад гирдошда полни худ одамо зиндагӣ доранд. наличи сумкати ягон аз мехарам мега бо арзон мекунем, срочно сум дора кора. ноҳияи Муминобод бародарон 8 сотиқ замин, номерои Тоҷикистон ва номерои Россия аст. имо пайваст доранд. кадомитон мехарам мега срочно тамос гирен, яъне ки сумшон дора кора. шумо дам агарам хали заминои фурӯшӣ, хонаи тайёр ки ягон мағоза, квартира, чизе ки набоша мошина барои реклама кардан, сурат, маълумот ва маълумоташа роя кунем. бародарон мо инам хе реклама, яъне ки фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. бародарон қарор дорад дар ноҳияи Қубудиён дар деҳаи Димитров гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Қубудиён, яъне Қабудиён, деҳаи Димитров. киҷоша ки нафаҳмем аз соҳибашон тамос мегирем. хоб, бародарон масоати заминашон 10 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, ки ғайраи хонаҳои нав кардагишон бо хонаҳои пешинаи временкам доранд. об, свет, пастиани аст. мега ошхона баъния кухонӣ дорад ва оғулам мегад фундаментош рехтагӣ аст. дарахтони мевадиҳанда ҷои беҳтарина. мегад одамо зиндагиро замини обӣ ҳамаш қоидаи ҳуҷҷат ҳамаш 100% фурӯхта мешавад бо нархи 225 000 сомонӣ. боз арзон муомила мекунанд. ошхона баъния ҳамаш қоидавӣ дӯстон азиз, яъне ки 4 дар хона бо ғайраи хонаҳои зимистонаи, яъне пешина хонаҳошон ҳастай. 225 000 бо савдои хубам дора, мега соҳибшон. ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат, рақамҳои Тоҷикистон аст, кор мекунад. метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш ки лайки бепулам монед ва имконат бошад навори моро силкаша дар ватсапи мотон падлиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 63 микрорайон гуфтагӣ аст, назди Саховат ва райони Фирдавсӣ пеши мактаби Си гуфтагӣ аст. соҳибшон як хонага квартира аст. бародарон дар 4 ошина қарор дорад, 28 квадрати метр. об, свет дорад, ошхона баъния кухнӣ, термисам дорад, открити лестница. 63 микрорайон наздики Саховат, яъне ки райони Фирдавсӣ пеши мактаби Си гуфтагӣ. бо нархи 190 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомила савдо ҳам дорад. дар назди капоти, яъне ки дар назди квартира бисёри бад не, камтар
муомила мекунанд бародарон. ба кадоми шумо ки маъқул бошам хе квартира ки аз замин территорияи фирдавсӣ бисёр суроғ мекунам марҳамат вариантҳои хуб астай метавонед ки дигар маълумота гирен. Шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ хона замин квартира мошин чизе ки барои реклама дошта бошед сурат маълумота роӣ кунед мо намехе фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар ноҳияи ёвон нагуфтиян кадом маҳаллаи кӯчаи деҳаи фақат ноҳияи ёвон пеши мактаб масҷид мағозада наздика мега соҳибшон гирдашта одамо зиндагӣ доранд. 8 сотиқ замина бародарон ки маҳсулоти заминашон 8 сотиқ 3 дар хона кардагӣ астад якта калидор кухонӣ дорад ки хона коробка астад сохтмонош нопурра болош пӯшондагӣ дар треза шкатур монтаж амихе коро мондагӣ хитон мекунен гирди хона як се тарафаш ӯяса як тарафаш аз тарафи ҳамсоя маҳкамай об свет мега дорад света мегзаронед обам яъне ки дар пеши хона мегузорад бо нархи арзон мефурӯшад мега сирошона сум дар кудай 78000 сомонӣ бо кадоми харидори аниқа мега бо муомилаам дорад ҳамин нархда мега мефурӯшем бо ҳамирам арзон мекунем мега соҳибшон ба кадом дӯстоне ки аз территорияи ноҳияи ёвон ҳамихе хонаи арзон ки лозим астад марҳамат камтар дига кор дора ҳамин хона метавонед ки короша кунед уже дар зиндагӣ нақшам қимат нестай. хоб шумо агарам хали хонаҳо дошта бошед барои реклама кардан роҳӣ кунед мо намихе фурӯшта мемонем барои бардороне ки хонаи арзон сироғ мекунанд. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ астад дар Маяковский пеши фабрикаи ширин бародарони азиз ҳамхел маълумот астад. хоб духонага квартира астад бародарон ки неки мега сехонагаш кардага астем дар якум ошона қарор дорад 46 квадрати метр духонага сехонагаш кардага якум ошона 46 квадрати метр об свет дорад ошхона баня кухни термис ва отопления нав пайваст кардагӣ астад доми 4 ошонаи кирпичне бародарон ки дар якумаш қарор дорад бо қачам балконам дорад дом мегад лаби роҳи калонда мегад ҷои беҳтаринай лаби роҳи калонда мегад ҷои соза мегад соҳибшон наздикӣ шуда ҳамаи чизаш ҳастай отопления мегад тоза ҳамаш кор мекунад ремонти хона 100% барои зиндагӣ кардан 100% мешавад бо нархи 330000 сомонӣ бародарон бо савдои хубам дорад бо қаддиш мегад агароча ҳамихе чӣ дорад мегад балкон агарот қаддиш ишам ҳисоб мекунад мегад дар ҳамин нарх арзонтар кардан метавонед мега рақамошон аст марҳамат тамос гиред бештар маълумоти пурраша фаҳмида худатон гиред. хонаи заминӣ астад бародарон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи кушониён гуфтагӣ астад деҳаи моҳпур ҳамихел маълумот астад қай кадоме ки нафаҳмида бошад бо тамос гирифта мепурсад 6 сотиқ замина бародарон ки хонаи дуошона астад 6 сотиқ замин 8 дар хона дорад 8 дар хона дуруни хонао калон астад ки баня кухони ҳамаш астад қатъи ҳамхали бо калидораш қатъи хона коробкаи бародарон гирдаш маҳкам астад об свет дорад сирошна мефурӯша мега соҳибшо бо нархи 220000 сомонӣ савдои хубам дора мега ҷои соза астад одамо зиндагӣ доранд уже дар инҷо ҳама уже пурраи хона кардагӣ мега соҳибшон дар сурат мега ҳамаш маълум аст 8 дар хона дорад бо нархи 220000 сомонӣ. хоб бародарон бисёр гап намезанем ба кадометон ки маъқул аст марҳамат тамос гирен пурра маълумота гирен арзона мекунанд аз шумо хоҳиш меомада ки лайки бепуларим хеле ҷиқен ва имконият бошад навори моро силкаша дар ватсап имотон падиса кунед раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшии навбатӣ астад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ астад дар Зарнисор назди таксиҳои ҳисор бародарон Зарнисор назди таксиҳои ҳисор гуфтагӣ астад соҳиби дом дар инҷа қарор дорад як хонага квартира астад дар 4 ошона қарор дорад 29 квадрати метр ки об свет дорад ошхона баня кухни термис дорад открытый лестница ремонт мега ремонти средняй сирошна мефурӯша мега дом 5 ошона ки дар 4-маш қарор дорад 29 квадрати метр бо нархи 205000 сомонӣ фурӯхта мешавад нархи ахиронша мегад дига савдо намешавад бародарон яъне ки соҳибшон ҳамаи хел маълумот пешниҳод кардагӣ ҳастанд 205000 сомонӣ 29 квадрати метр нархи ахиронша ба кадоми шумо ки агар ки лозим бошад ягон маълумотро нафаҳмида бошед метавонед ки хай қаддишот тамос гирифта бо чақчақ кунед хай мумкине ки ягон арзон мекунад не ки ба мо гуфтагӣ нархи ахиронша хоб дӯстон аз кадометон дар канали мо обуна нашавед обуна шавед ва навори моро падиса кунед лайка аз шумо хоҳиш ки фаромӯш накунед.
Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатии саҳборадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Чимтепа гуфта яъне ки тарафҳои гипразем ҷамоати Чимтепа деҳаи Дарёбод амихел маълумот астай 3 сотиқ замина барадорон ки 3 дар хона дорад ки хона ремонти хуб астай ҳамаи шароитош кати кухони баҳния дорад гирди хона маҳкам хай ҳавлиш майдакай 3 сотиқ замин 3 дар хона бо нархи 191,000 сомонӣ нархша уфтага барадорон яъне ки хай бо хатон аниқ мега хона қариб 200,000 сомона мега бо камтар нархша фурварда 191,000 сомонӣ мондиян шаҳри Душанбе тарафҳои гипразем яъне ки Чимтепа ҳам тарафҳо мешавад деҳаи Дарёбод бо нархи 191,000 сомонӣ соҳибшон ҳам хел гуфтагӣ аст бо хай кадом мехарен тамос гирифта яъне ки метонем фаҳмен бо ягон чи муомила мекунанд ин ҳами хона ҳамаш баҳри шумо бардори азиз фақат шумо чо кунед лайка фаромӯш накунед барое ки лайкотон беҳад бад суст шудагӣ аст ҳами я лайка ҷиқин ягон чиш кам намешавад барои шумо дастгирӣ ҳамин қадар квартираи фурӯшии навбатии саҳборадорон қарор дорад дар шаҳри Бохта шаҳри Қорғонтепа дар 14 микрорайонда қарор дорад духонага квартира ки дӯстон дар 3 ошина қарор дорад 50 квадрати метр ки доми 4 ошинаи кирпичина дар 3 ошинаш қарор дорад 50 квадрати метр обсве дорад ошхона банияи кухни термис ва отоплени хона хай ремонтш средняй барои зиндагӣ мешавад хоҳем бо як ремонт када мегирем об фурӯхта мешавад бо нархи 216,000 сомонӣ боз арзона мекунем мега наздикии яъне вокзал ва наздикиҳои сомонидам наздик мешавад ки 14 микрорайон наздикиҳои лаби роҳ дастай ба кадоми бардорӣ ки аз территорияи шаҳри Бохтарам хай квартира ки лозим аст бо хай худаш маълумотша мегирад ҷои беҳтарина мега соҳибшон мағоза мактаб ҳама чи дар наздикиш ҳастай бо аз арзонам мекунем мега 216 сомон муомилаи хубам дорад марҳамат тамос гиред квартира сидошона систем дар кора мега арзонтар кадаме дигар марҳамат хай бо занг занед квартираи фурӯшии саҳборадорон инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои райони Сино гуфтага аст Испечак 2 як хонага квартира саҳборадорон ки дар 7 ошина қарор дорад 33 квадрати метр ки навастройка домаса уже омодаи лифтчам кор мекунад 7 ошинаи лифт 100% мега кор мекунад мардум полни худ зинда тагашда бо мағоза ҳамихи аптека чизо ҳам дорад фурӯхта мешавад бо нархи 275,000 сомонӣ боз арзон мешавад мега як хонага квартира 7 ошина 33 квадрат доми би як гуфтага аст соҳибшон барадорон ба кадоми то ки маъқул аст марҳамат тамос гиред ҳуҷҷат мега ҳамаш 100% бо арзон када метиҳем мега соҳибшон фақат барадорон агар узри зиёд бозам такрор шавад шумо чо кунед лайка моне илтимос барои шумо ҳам тайёр мекунем монтаж мекунем хона мекунем мисол пешниҳодашона қабул мекунем фақат шумо чо кунед лайка моне дареқ надорем ва силкаи навори моро дар ватсап мотон подписа кунед квартираи фурӯшии навбатии саҳборадорон инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар территорияи Гулистон гуфтага аст доми мушфиқӣ ҳамин хел маълумоти саҳборадорон яъне ки нафаҳмида бошед бо тамос гиред тарафҳои Гулистон як хонага квартираи саҳборадорон дар 2 ошина қарор доми 5 ошина дар дуюмаш қарор дорад 24 квадрати метр яъне ки квартира мегад квадратош мегад бисёри бада мегад не ки хай мо ҳисобша кам кардагем не ки зиёдтиш кардем мегад ҳозир 24 нависен ин мегад бисёртар обсве дорад ошхона бания кухни дорад отоплениёш мега нав тоза карда нав задагӣ аст мега ҳамаш кор мекунад балкончам дорам мега соҳибшон дар пеши хона мега ҳамаи намуди транспорт ва мисол мағоза пағоза ҳамхайри чизо обши ҳамаш ҳастай срочно мефурӯшад мега бо нархи 260,000 сомонӣ ё ки алиш мекунед ба ягон хонаи заминӣ аз территорияи шаҳр бошад кадоми сумкате мега арзонтар метиҳем кадоме ки алиш мекунад ба хонаи заминӣ болоиша маслиҳат мекунем мега соҳибшон ремонти хона мега нав кардагӣ аст ҳамаи чизош айсар мега тоза карда мондагӣ мега қоидави ягон расхҳои дигар намекунем хоб рақамошо дар поини видео кадомито мехаред марҳамат тамос гиред шумо агарам мехаред квартира хона мошин техника мағоза чиз дошта бошед роя кунед рекламада мемонем ин бо 12 хонаи фурӯши мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо